Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Ҳама каса хуш омадед. Аллоҳи меҳрубон ҳама шуморо нигаҳбон бошад. Ҷо бошед, обод сарбаланд бошед. Ҳозир як навора мемонум. Як палид, як сагарача карочи мехеза занои тоҷика, бачаҳои тоҷика. Хеле ҳами фреб мекунад. Мерава карочи мега ман очират шумо беочират мегзаронум. Мада ҳамиқа сумтин карочи кори шумо ҳалай. Ман иҷада шинос дорум тудасуда. Мегира карочи мардума фреб мекунад. Навора мемонум, лекин ай ҳаматон эҳтиромона хоҳиш мекунам. Ай очаш ҳақорат накунед, ай занаш ҳақорат накунед. Фақат даақиш дуо кунед ки ҳами хеле одамо нест шаванд ай ҷомеа. То ки тоҷика кидат мекунед. Ай Аллоҳ наметарсем. Бо паҳад мегам ман мусулмону шумо мусулмон ту паҳад ягон агар касе ки тура мусулмон гӯя ҳама одам кофир мешавад ба фикру. Кори тобаи бародаро апа хоҳаро дуогӯй бошем ки ҳам хеле мошеннико ай ҷомеа дафт шаванд. Лекин агар ҳам хеле мошеннико да даст онзана видео кунед, партоен иншоалло нашр мекунем. Лекин яхе питухо духтари тоҷика накалени мондани гандонои кончини дар ютуб нишон додан. Тамоми миллатҳо дидан, ҳамин чандин миллатҳо гуфтан бародари тоҷик ответ наметаҳӣ. Ман гуфтам карочи гуфтам иё тоҷик нестан, ино просто дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунанд, ино ҷугиянд. И духтарам гуфтам миллати ҷугия, ина бачаи накалани мондаги ҳам ҷугия, ина пидере ки дар каналаш партага и ҳам ҷугия. Гуфтам иё горшон фақат гадоя, иё дар миллати тоҷик отношения надоранд. Так что касе ки лайк мондаги нест эмоне лайк, касе ки дизлайк мондаги нест эмоне дизлайк, касе ки ҳақорат кардаги нест ин ҳақората кинед ки гуноҳи ман кам шавад. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигаҳбон бошад. Дар ҳаматон дуогӯ ҳастам. Ҷо бошед, ободу сарбаланд бошед. Лекин як лайкамонед. Невзи чора занак. Ту да сар чико мекарда, сахар чико мекарда. Попробуй мара гап зан. Чико мекарда сахар. Ман ду бор се бор рафтаги халос. Чико рафти боҷа? Ҳамон хоб рафтаги будем. Ин чико рафти? Ҳамон визочра одам вайка диги будем. Метони? Не. Ай чиба фрем мекини? Мехоҳӣ ки бес. Чиба фрем мекини? А? Так, Не. Чиба фрем мекини? Али рӯз полем битовад. Чиба фрем мекини? Имарам битовам, инам битовад. Чиба фрем мекини? Не, а чиба фрем мекини? Ҳамон кайтада мана мериса қабида вайкаш, ҳамон кайти ман оман тамом вайко. Инҷана фрем вайка. Гӯш кун. Мана ондем бачам вайко. Мана мусулмон. Ту мусулмон нести? Чува ако, алхамдулилла. Мусулмони? А пуля каза ки мехӯри мусулмони? Ман метиам гуфтасам. А чиба дастихбор надодӣ? Ако ман телефон номер алиш Чиба дастих подожди. Алиш каргинде даже нависонди чанд бор нависонду мехони ва просто чӣ намекунӣ. Ти изо намекашӣ ки хоҳарита, модарита таи туалети била труса мешавад. Изо намекашӣ? Чува не. Тра задан хайфай. Оз бовар кунад ной. Немхе мекунем ки ба худо қасам. Ай зиндагӣ кардаги пушаймон мешавӣ корои кардагӣ. Я торе ман ҳозир ҳамона сразу оварда метавонам Гӯш кун. 100%. Чиба ки дастихбор надодиву гирехтиву мардума фреб карда. Ба чӣ сабаб? Так, бахши. Мара бахшиши ту дар кор нест. Ай модарои хоҳари тоҷик мо чиба хел кардем? Ай ако амихел шуд. Писарча операция шудага буд. Писарчат операция шуд, а? Ту меомадӣ ай мардуми мусулмони худ мо шайтона дурӯғ аз мардуми мусулмони худ мо мепурсидӣ, пули медоданд. А чо ту мардума фреб мекардӣ? Биродарен яхен арчай чӣ седи ки чорек? Арчай пули цазош аз дита сахаров кор кек. Фанди цадош сунгари бекун. Арчай фанди цадош пул аразори цазош ики чорек аразори жоқши типа уз сам аз безочер тамаведам без чо чӣ седи ки цафамед қивес рошан тармо уз де пул полин зезам сунгари бекун. Ози мо рой мекунем группа да чуда.